салом дӯстони азиз, имрӯз мехостам ки барои ифторму аллакай як хӯрок тайёр кардем. Мехостам камтарак боз ҳамин картошкаю гӯштро тафтиям, сурх кунам. Бо ман бимонед, ба шумо нишон медиҳам. Дӯстони азиз, дар ин ҷо равғани мо гарм мешавад. Ман равғанро бисёр намеандозам. Дӯстони азиз, нағз намебинам ки авқот бисёр равғанӣ шавад. Баъд мо меандозем гӯштро. Ман ҳамин камтарак равған гарм шавад, баъд меандозам. Дӯстони азиз, маҳсулотҳоямро барои он ки равған ки сахт гарм шавад, вақте ки меандозед мепарад, ҳама ҷоро чиқи мекунад. Дӯстони азиз, дар аввал мо камтарак болояшро мепӯшем. Ҳозир камтарак сурхча шуд, сахт сурх шуда насӯзаду, камтарак сурхча шуд, баъд дигар сабзавотро меандозам. Дӯстони азиз, дар ана ҳамин вақт дидед, камтарак ранги сурхияш меравад. Дар ҳамин вақт пиёзро илова мекунем. пиёзро калон реза мекунем ва сахти бад намековонем. Амтар кофта болояшро боз дар давоми 20 дақиқа мепӯшем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ман як 40 дақиқа шукрон мондем. Як мековем. Бинед ки чӣ хеле насӯхтааст. пиёзи мо насӯхтааст дар равғани кам. Баъд ман картошкаро мекардем. Вақте ки нағз анамин хел мекобем, нағз ҳамашро, баъд ман аз ҷои томат, дӯстони азиз, фақат помидор дар хӯрокҳоямон помидор истифода мебарем ва дар ин ҳолат низ помидорро меандозем. Дӯстони азиз, помидорро қатъи ин ҳамаи чизҳо як омехта намудам. Баъд дар охир ман картошкаро намак кардагӣ будам. Дӯстони азиз, барои ин камтарак боз намак мекунаму баъд зира меандозам. Дӯстони азиз, зира камтар дохил карда рӯяшро мепӯшонем. Дӯстони азиз, мо зираро ҳам андохтем, болоашро мепӯшем. Як бор дараҷаи газро ба баланд мегузорем, як бор сахт меҷӯшад. Баъд вақте ки сахт ҷӯшид, баъд газамонро пастар мекунем. Дар давоми 1 соат, 1.5 соат монед истад, мулоим пазад, гӯшт ва дигар картошкаҳои пиёзу дигар ҳама чизҳо низ мулоим мешавад. Дӯстони азиз, мана хӯроки мо тайёр шудааст. Марҳамат биёред.